мегузарем ба хабарҳои криминалӣ. дар ҷамоати нуфароҷи шаҳри Истаравшан дар пайи як муноқиша миёни зану шавҳар модари фарзандонашро 10 маротиба бо корд ҷароҳат мерасонад ки оқибат ба ҳалокат мерасад. ҳарчанд гумонбар ҳудуди шаҳри Истаравшанро тарк намуд, аммо ин гурезпоӣ ӯро наҷот надод. ҷузъиёти мавзӯъро дар гузориши навбатӣ тамошо кунед. рашку бадгумонӣ нисбати ҳамсар заминаи содиршавии ин ҷинояти махсусан вазинро гузоштааст. гумонбаршуда Азизов Насибҷон Ҳаидбоевич соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти нуфароҷи шаҳри Истаравшан ҳамсари 25-солаи худ Розиқова Матлубаро, ки 7 сол пеш бо муҳаббат оила барпо намуда соҳиби 3 фарзанди муштарак мебошанд, ба ҳалокат мерасонад. хонадории оилаи ҷавон вақтҳои охир тахту ҳамвор набуда бо ҳам муносибати оштинопазир доштанд. зан истиқомат дар хонаи волидонашро ихтиёр карда буд. санаи 5 август аҳду паймони оиладории онҳо бебарқароршавӣ шикаст. зеро ин сана рӯзи ҳодисаест, ки шавҳар ҷониби модари фарзандон теғ кашид. ҷанҷол байни онҳо дар ҳудуди беморхонаи шаҳри Истаравшан, ки зан бо роҳбаладии модараш ба муоинаи тиббӣ омада буд, оғоз меёбад, ки идомаи он дар ҳудуди деҳаи қунчоқи ҷамоати деҳоти нуфароҷ ба фоҷиа анҷомид. гумонбаршуда Насибҷон Азизов нақлиёти кирокаши зан ва хуштоманашро аз беморхона ба самти деҳа оварда истодаро дар ҳудуди деҳаи қунчоқ манъ намуда, бо истифода аз корди ба таври косибӣ сохташуда 10 маротиба ба узвҳои гуногуни бадани ҳамсараш зада, ҷароҳатҳои барои ҳаёту саломатӣ хатарнок гузошта аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. дар ҳаракатҳои гумонбаршуда тобиши бераҳмӣ дида мешавад. ҳодиса шуд, чӣ сабаб шуд? вақте ман дар хона будам оилам бипурсиши ман такси заказ кара рафта больница. баъд ман такси занг задам, шумо оили мана бурдагед больница? Ман гуфтам ба чӣ мақсад? Намедурам. мошин сорштам рафтам больница. ман гуфтам чикор мекунед дар инҷа? давози модараш кидед. ту фарқаш чӣ? гуфт ман чикор мекунам. ман гуфтам чӣ хел фарқаш чӣ? гуфтам ман то шуд мешам. гапои қабеҳ зад. бро инҷа дафша милитсия фарёд мекунам. ман гуфтам хай. омадам ваям омадам ба ҷои ҳодиса. матлуба Розиқова аз ҷароҳатҳои бардоштааш дар беморхона ба ҳалокат мерасад. гумонбари ҷиноят Шарван Азизов, ки дар ҳузури ду шоҳид кирдори махсусан вазини ҷиноятӣ содир намуда буд, бо мақсади дурӣ аз ҷавобгарӣ ҳудуди шаҳри Истаравшанро тарк намуда ба самти шаҳри Душанбе ҳаракат мекунад. пеш аз фирор Насибҷон Азизов ба манзили истиқоматиаш омада либоси дар тандоштаашро иваз ва корди дар ҷиноят истифода бурдаро он ҷо мепартояд. дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони мақомоти милитсия номбурдаро дар ҳудуди ноҳияи айнӣ боздошт намуданд ва аз рӯи нишондоди гумонбаршуда далелҳои шайӣ ба ҷиноят алоқаманд дарёфт гардида, оиди ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.